салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Hyundai Starex ҳастед бародаро. Соли 2000, сӯзишвориш дизел, кузов универсальный, объем ДВД. Коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. Чихеле ки мебинем, мошини тоза. Мато, коробка хадавоишон созай, задагӣ пусдагӣ надора. 4 баллони нав дора. Мошин қарор дорад дар шаҳри Левакан. Бародар дастум дар кора, арзон мефурӯшаш. Нарша 23 000 гуфта истодай. Харидори аниқ боша, бо камтар муомиларам дора. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳоро экранда занг занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро 2 тел ҳастай. Opel Vectra B. Солиш 98, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолаташ хубе бародаро. 1 сол ҳуҷҷат, танировка. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 37 000 сомон мега. харидори аниқ бошад, биёед мошини ай пеш биям, бо мега муомилара мешава. касоне ки аниқ харидор ҳастед, рақамҳоро экранда занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Daewoo Lacetti. Соли 97, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хубай. мошин краскашам тозаҳай, мато, коробка хадавоиш соз, задагӣ пусдагӣ надора. нах ҳадвой ҷошра завардӣ мешавад. гази бензин 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне Қумсангир. нахша 24 000 сомон мега. савдо мешавад бародаро. касоне ки харидор бошед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан, рақамҳоро экранда занг занед, маълумоти дигар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F бародаро, каравани простой. Солиш 95, сӯзишвори гази бензин, кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин бародаро. мошин нав мотор карагиай, балоношам навай, аккумулятори нав дора. сабаби фурӯхтани мошини нав харидагиай, ин мошинашам мефурӯшад бо нархи арзон. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нарша 27 мега. боз савдо мешавад. марҳамат бародарони харидор, рақамҳоро экранда занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 21099 бародаро. соли 2003, сӯзишвориш газ, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик. мошин мега нахадуай, 100% мегардад, ҳуҷҷатам доштай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 14 000 сомон гуфта истодай. харидори аниқ бошад, биёед мега мошини ай пеш бина, ҳайкина савдо мекунем назди мошинда. касоне ки ҳамин хел харидори аниқ бошед, илтимос беҳтар занг назанед. харидори аниқ бошед, рақамҳоро экранда муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед.
Хечибег аст бародаро. Солаш 92, сӯзишворӣ гази бензин, кузов Хечибег, объем 1.6, коробкаш механик. Бародаро мошин мегӯяд ки ҳалсават кардан дар кор. Краскаи болои капоташ мегӯяд хестагиай. Хадавоиш созай. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. Нақша 25000 сомон мегӯяд. Харидори аниқ боша бо мегӯяд ба хотири мақсад камбудиёш арзони созшава мекунем. Касоне ки харидор бошед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародаро ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо омехи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарои каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгириятон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.